Ассалому алайкум бародарое ки YouTube канали барори кура дастгирӣ мекунед. Ай ҳаматон миннатдорум барои лайк комментариётон. Раҳмат ки менависен хидматки кай барномаҳои навбатӣ мебурад. Рости гап кам тарак банд бидам баъзе сёмко қатӣ ва мо як ролики 20 минута кинорам бигемшам мешава як киночаи майдак сёмка кардем малакай бо дастгирии баха барори кор ки сериалай мо якум серияша алакай сёмка кардем. Бояд ки ҳамин рӯзҳои наздик да партоя шава. Умедворум ки баъди ҳамин видео сразу ҳам кино меброяд. Ака кичи شوی هفتی ترابی این موزوی پوی ترابی Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. Ва имрӯз основной видеои ман дар бораи дига чиай? Дар бораи оне ки мара дар личкам инстаграмда менависанд ки шон да дис задистиян ты намебро ягон ответ битӣ. Бо ҳайрон мешам, мегӯям чӣ ба ҳози мара ҳам гапа гуфтестиян. Ва баъдан интерес кардам ҳамин чиз давр дар омада гӯш кардам далершо баъди дисзадагияю фред дисзадагияй ва ба фикри ман и дисо байни худшонай бигему ва як чиз дигае ки бародарум ман чӣ дахл дорам дар ҳамин дисо. Агар ки мисол шонда ва ё дар реп кор дошта бошанд, ман фикр мекунам шон реп нахондестай ва даже агар ай ҳамун хабарое ки марам ай даҳани дигаро фаҳмидам хондеста бошад, ман худам реп данестам бародаро. Дар ман инстаграмда менависем ки и одам дис задай ответш бите, одам дис задай ответш бите. Бародаро даврае ки ман мисол ё дис мезадам ё батл мебуромадам, ӯ давра шукри худо гузашт ва ман дар реп нестам. Ман аллакай бигем дига сфера қабидагим ё барнома кардистам ё инами ҳамкорӣ карда қади барори кор ягон кино кардистем, ягон чӣ кардистем. Рости гап ман кордоршо нестам. Агар ки мисол ами бадик, далершо, фред ҳамун касое ки мисол намеҷа ҳамаша намедонам ҳози ки имина дар ҳамин диззанияй ҳамиё лична мақсад берунаи реп шонда мисол ки кордор бошанд, агар берунаи реп бошанд, мисол ягон самти дига қати ягон видеообращение кунану гуфти гапҳо ягон рақобат кунанд, тогда ман ҳастам мисол дар бари якай шаҳбоз ман ҳастам. Не ки рақобат ғайр аз реп боша, ман ҳастам. Не ки масъалаи иминами дис репхонӣ батл буромадан бародаро, ман шукри худо давнои корора бас кардагиам. Худшон медонанд, диззанишон медонанд, дигаву кор бошанд ва ман бовар дорам ки ба гузашти вақт ё ҳам худшон байни худшон дӯст мешаванд ва худшон бо байни худшон шояд агар ки реп бо ранги пештара ауҷ ёва, шояд ки як группаам шаванд даже барое ки и қадар солда реп як чизоеро доказат кард ки масалан мегирем шахер я вақт ай тараф буд рафт хезе бо ай хезе омад бо против хезе шид. Мисол чанд чизо адам хеле реп шидагиай ки ақли одам рост намегирад. Масалан мегирем бародарое ки дар бари якай шаҳбоз будан омадан против шиданд ва ҳамин масъалае ки дисзанӣ ва амхали коро шидеста, ман фикр мекунам ки яке аз сабабҳош ва ё ки шояд ки яке ай ҳамун идея медодагӣ одам и акай доди худоай. Ман фикр мекунам акай доди худо ҳамин қадар задӣ ака ягон чӣ ай дастат наомад. Қариб тӯли 4 сол ё 5 сол кӯшиш кардӣ ки шона бишканӣ ай дастат наомад ва итогу зади овардӣ нави кадро вардӣ. Ман фикр мекунам ки ҳам вақто планета буд ки единственный навик метавона шона бишкана барое ки сироша бисёр медона ишам ай дастат наомад
ва ҳозир ту дидасти ки имина ҳами шонда бисёр бегаён ҳами шабо медура ягон эфир мекунад данат мекунанд ва ҳамуш дам чашми дидан надоре ки шон бечора ҳам ясм дусм ай ҳамун данатош кор кунанд ва фикрам инаи бачаакора ё фармон доди намедонам ё супоришон доди чико каде ки бигирен шонда дист бизанен ки типа данатеро данатш накунанд ҳами ачай да ризқ ай ҷониби аллоҳ ай даже агар ҳами данат ҳам накунаша вай одам бо ая тарафи дига бо меёва бо зиндагиша мебарад даже агар ки ман намедонам шояд плани якай дори худо ҳамин боша ки бачаҳо дистш бизананд ва ай сар репхонира сар кунанд ё ки чӣ бади кадайта ман мефаҳмам барое ки ҳамин коро хеле гуфти гапо ки як бӯе буромадастай ки дар ҳамун бӯ коро якай дори худо кушад барои нака якай дори худо агар ки кори ту боша ман приблизительно гуфтестам да агар ки кори ту боша и корота нака дар кор нестай мардак мон зиндагиша пеш бара ба данат мебара чико мекунад дузди накадестай мақсад ғарӣ накадестай кайфу сафо накадестай хай мешина данат мекуна қатъи бародароиш ки пеш вақт мухлисиш мекардан қатъи ҳамво суҳбат мекуна ва бародаро кадомиш хоҳиш дошта бошанд данатш мекунад ҳамаилишна ман мисол мегирем агар хоҳиш дошта бошам данатш мекунам надошта бошам намекунам ҳама фикр мекунам ақл дора ҳама фикр мекунам бачакҳои калонанд ки ютубда мешинану дарини мисол ютуба мефаҳманд медуроян хай кайфшон мета данат мекунанд тамом ман фикр мекунам ай бачакҳое ки дист задестен масъалаи имина данатда дар шонемсӣ агар шонемсида боша барое ки бо ай даҳани хичон фаҳмидам ки шонемсираму намегем мегам агар ки шонемсида боша хато мекунем бародаро ризқ диҳанда аллоҳ ай ҳар тараф метавона инсоният ризқша биёба тамом ва ҳамин ба як чиз як нуқтаро ба қайд мегирем ки дар як ҷо ман уже ҳам интерес кардам далелшо гуфтагия ки ӯ ғарибачаи бечора мисол кор мекуна меҳнат мекуна мегира пула дар шумо данат мекуна ин чиз хатоай ман ин чиза 100% розиам хатоай ҳамун бародаре ки илтимос данат мекунем агар вазъи зиндагии худтон безеб боша агар зан надошта бошед агар мисол як апаву хоҳари бешу дошта бошед агар як модари бемор дошта бошед агар хонаву дару мошин надошта бошед пас накам чиза бародар бигем зиндагии худта хуб кӯ ва агар ҳамаи дороиё ба ту боша ва пули ту зиёдтӣ боша ва ту да кайфу боша ҳамин чиз ту бигем ай ҳамин чиз удовольствия бигирӣ дар ҳамун ҳолат метавонӣ хеле ягон сум данат кунӣ не ки ба фикри ма ки агар вазъи зиндагии худат хуб набоша накӯ ман ҳамин гапи далелшуда розиам зиндаву саломат бошед ман реб дар нестам бародаро илтимос мара нанависед нагем ки байни диста будро ё ки тарафи ягон тиша бигӣ ё ки фикри худта бугу гуфта ман единствен ҳам гуфта метавонам ки агар рақобат ғайри реб боша против якай шаҳбоз ғайри реб ягон рақобат боша тагда ман ҳастам дар бари якай шаҳбоз гатов худо нигаҳбонтон барори кор ҳаматонда